салом алейкум ба ҳама бародари муҳоҷири тоҷик. Хуш омадед бародари азиз. Бародари азиз, имрӯзда хостам як видео кунам, ба ҳама шумо расонам. Вақте ки шумо занг мезанед, мега акай доктор барои дорои грипп чӣ истифода бурдан дар кор. Бародари азиз, ин дорое ки шумо дида истодед, ин Gavirin. Ин барои пешгирии бемории грипп аст. вақте ки шумо сардарди, беҳолӣ, бемадорӣ ёки температураи баланд дида мешавад аз шумо, аллакай шумо ин грипп шудагӣ ҳастед. вақте ки шумо ситрамол ёки парацетамол инвай доро истифода мебаред, шуморо ёрдам намедиҳад. Ҳамин доро ҳатман бихаред, истифода баред. Ин противовирус ния, иншоалло ки противовоспалитель ния. ҳамин шуморо иншоалло ки ёрдам метавад. Барои чӣ ки ман на вақте ки грипп шудагӣ будам, ҳамин мара ёрдам дод. Рост гап, ҳамин саҳат шидам. барои ҳама шумо тавсия метавонам ки ҳамин Gavirin гирен ва дар як рӯз як капсула хӯрдан дар кор 5 рӯз ё 10 та нест, агар 5 рӯз хӯрдан дар кор, 5 рӯз дар як рӯз як бор истифода баред. бисёр истифода бурдан дар кор нест, барои сос иншоалло ки хуб мешавед. хуб бародари азиз, ин як видеоча буд барои ҳамаи шумо. ман кӯшиш мекунам дар ҳар як навбарои оянда барои ҳар як беморӣ, ҳар як дорӯ маълумот диҳам ба шумо. ва бародари азиз, аз шумо илтимос хоҳиш мекунам ки ҳамин кӯшиш кунед ёрдам диҳед. ҳамин канали ман подписчиёт зиёда аз 1000 та зиёд шаванд. хуб, раҳмат калон, саломат бош бародарам.